ҳоло ҳам бисёр хуб ёдам аст. Вақте ки қарздор будам, одатан парешонҳолу ба ҳоли худ набудам ва пеши модар боре нишастам ва модар ҳамин чизро пай бурд. Аз ман суол кард: бачам, магар чӣ шудааст? Вақтҳои охир ба худ нестӣ? Гуфтам: модарҷон, мушкилӣ дорам, қарздор ҳастам. Модар ҳам: чӣ қадар қарздор ҳастӣ? Магар $100 аст, $1000 аст, чӣ қадар аст? Гуфтам: не модарҷон, пули хеле зиёд аст. Гуфт: охир чӣ қадар аст? $10,000 ми, $100,000 чӣ қадар аст? Гуфтам: аз $1 миллион ҳам зиёд аст. Он вақт тақрибан 1,800,000 тақрибан ҳамин қадар қарздор будам ва модар ҳам чизе нагуфта ба хонаи дарун даромад ва аз он ҷо бо як чойник чою каме ширинӣ баромада гуфт: хез дуруст нишин. Одатан чунон суҳбат мекард ва гуфт: бачам, ман ба ту мефахрам. Агар худованд